мувофиқи маълумоти маҷаллаи Deadline, коргардон Радли Скотт филмеро дар бораи ҳаёти императори Франсия Наполеон Бонапарт ба саҳна мегузорад. нақши асосиро дар филм ҳунарманди варзида Хоакин Феникс, ки дар филми овозадору маъруфи Гладиатор бо коргардони мазкур кор кардааст, иҷро хоҳад кард. тибқи иттилоъ унвони аслии филм ҷувздон мебошад. номи филмро коргардон аз рӯи мақолае гирифтааст, ки мансуб ба афсарону сарбозон мебошад. хатти суҷаи филм аз ҳаёт ва таърихи Наполеон ва рушду пешравии ӯ ҳамчун император нақл мекунад. дар филм коргардон кӯшидааст на танҳо муноқишаҳои Наполеонро инъикос кунад, балки ғаразҳои бераҳмона ва зеҳни аҷиби стратегии ӯро низ дар филм нишон медиҳад. сценарияи филмро филмноманавис Дэвис Скарпа навиштааст. коргардон муаллифи 139 филмҳои гуногун жанр буда, дар ҷадвали филмҳои навбатии ӯ боз 23 филми дигар рӯи пардаи синемо хоҳанд омад. ҳамчунин бояд гуфт, ки дар ҷадвали охирини филмҳои таҳия нашудаи коргардон қисмати дуюми филми таърихи Гладиатор қарор дорад ва айни ҳол дар бораи ин филм ягон маълумот дастрасе нест. наворгирии филми ҳунарии ҷувздон моҳи марти соли 2021 шурӯъ мешавад. Ay, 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 I like to it. Ay, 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 I like to it. Ay, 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 I like to it. Ay, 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 I like. тибқи маълумоти шабакаи видеои YouTube, клипи нави гурӯҳи Little Big сурудеро таҳти унвони Tekos дар шабакаи мазкур пахш кард ва дар тӯли 5 соат пас аз лаҳзаи нашр беш аз 5 миллион тамошобини худро пайдо кард. суруди Tekosро аъзои гурӯҳ сароида, мазмуну муҳтавои он дар бораи дӯст доштани хӯрокҳо мебошад. бояд гуфт, ки он рӯзи 14 август дар сомонаи видеои YouTube пахш гардида буд. клипи мазкур дар ҷадвали тренди сомонаи мазкур ҷойи аввалро мегирад. Little Big гурӯҳи мусиқавии русия аст, ки соли 2013 дар Санкт-Петербург таъсис ёфтааст. аъзои гурӯҳ аз овозхонҳои беҳтарин иборат буда 4 нафарро дар бар мегирад ва суруди мазкур бо забони англисӣ сароида шудааст. гурӯҳи мазкур тасмим гирифта буд, ки мамлакати Русияро дар озмуни байналмилалии Евровидения 2020 муаррифӣ кунад, аммо аз сабаби пандемияи коронавирус озмуни мазкур ба таъхир афтод.